нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунен, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали юристиҷаи. мо якчанд рӯз қабл пеш як мавзӯъ яъне як видео пешниҳоди шумо гардонидем ва гуфтем ки шояд дар моҳҳои охири апрел ё ки аввали моҳи май парвозҳои мунтазам барқарор шава аз Россия ба Тоҷикистон аз фурудгоҳи Внукова. вале хушбахтона боз имрӯз мо як ахбороти нави дигар дастрас намудем ки тасмим гирифтанд парвозҳоро барқарор кунанд аз Федератсияи Россия шаҳри Ростов, аэропорти Платов ба ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе. мо айни ҳол нусхаша мехонем, бародарони азиз, бо диққат гӯш кунед ва ногуфта намона як чизи дигаре ки хоҳиш мекунам оиди ҳами ахборотҳо, оиди ҳами хабарҳои мо ҳар хел суханҳои ноҷо нанависем ки шумо дурӯғ мегӯед ё ки боз афсона нақл кардасен ё ки боз ахбороти нодуруст ё ки дурӯғ. бародарони азиз, ҳар чизеро ки ма пешниҳоди шумо мегардонам, ин чиз дар дигар шабакаҳоро ҳам дида мешавад. агар ки мо яъне ма шахсан хидма дар назар дорам, агар ма шахсан ҳамин барномаҳом дурӯғ мебуд, дигар шабакаҳода ҳамин барномаҳо дида намешед ё ки фарқ мекард ягон ҷоиш. ба ҳамин хотир ма гуфтанем ки ахборотҳоро пешниҳод мекунанд ва мо низ пешкаши шумо мегардонем. ҳастанд бародароне ки ба мо бовар мекунанд ва интизор мешаванд ки кай дар канали мо видеоҳои нав мебирояву аз хабарҳо бохабар шаванд. салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати дорувори Даво мебошад. ширкати Даво ба шумо дороҳои босифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиум паста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар дороҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории Даво дарёфт созед. Дастафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. суроғаи ширкати Даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории Даво бошед. бо диққат гӯш кунед, ахборота фикр мекунам баҳри ҳаматон муҳим аст. дар сурати барқарорсозии барвақтии ҳаракати ҳавои байни Федератсияи Русия ва Тоҷикистон, парвозҳо ба Тоҷикистон аз шаҳрҳои дигари Русия имконпазир хоҳад буд. яъне ки аз дигар шаҳрҳоро ҳам имконият ҳастае ки парвозҳои Федератсияи Русия ба ҷумҳурии Тоҷикистон барвақттар кушода шаванд. дар ин бора расонаҳои минтақавӣ бо истинод ба хадамоти матбуотии фурудгоҳи Ростов, Платов хабар медиҳанд. طبق معلومات پشکی پروازها به شهرهای دوشنبه، خوجند و قرغانتپه انجام داده می شوند. سنه پشکی برقرار کردن پروازها 29 مارت گفته می شود. شاید اولین پروازها دیرتر انجام داده شوند. اگر در اساس وضعیت بیماری از جانب ستاد عملیات روسیه آید به مبارزه با بیماری چنین قرار قبول کرده شود. یعنی که برادران عزیز، از فرودگاه رستوف یعنی پلاتوف ایرپورت خبر دادند که تصمیم گرفتگی هم پروازهاشان به جمهوری تاجیکستان مخصوص از همین ایرپورت کشاده کنند و پروازها مقرر می شوند به دوشنبه، خوجند و قرغانتپه. اولین پرواز روز شگفتگی هستند که 29 مارت می باشه، ولی با سبب های بیماری باز در اینجا قید کردگی هستند که شاید پس از 29 اولین پروازها برقرار شوند. در اینجا پریمیر نگفتگی هستند که 29 مارت اولین پرواز مقرر شدگی است. لیکن اگر با بعض سبب ها 29 مارت که پرواز نشید، ممکن یگان هفته پسش پروازهاش شروع می شوند. برادران عزیز، نگفته نمونه یک بار دیگر تاکید میکنیم که تنها از شهر و از ایرپورت را که ما نام بردیم از همون جهازی ما قیصه کرده گپ زده استیم و به شهر دوشنبه، خوجند، قرغانتپه پروازها مقرر شدگی هستند. و یک چیز دیگر هم قید کردن ممکن است که پروازها از جای نام برده ما با شرکت هواپیمایی فدراسیای روسیه یعنی که اورالسکی آویالینیا مقرر گردیدگی هستند. با آن همین شرکت
парвозҳо анҷом дода мешаванд. дар ҳоле ки агар 29 дар аввалин парвоз ба анҷом раса, баъдан пас аз 29 март вақте ки ба анҷом расид парвозшон аз ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамин ширкати Уральские авиалиния низ метавонад ки шаҳрвандора мусофирора гирифта ба Федератсияи Россия ба ҳамун шаҳре ки парвоз мекунад интиқол бития. Акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Бо диққат гӯш кунен ва ба саволҳои худтон ҷавоб бигирен. Як кас нависад ки ассалому алайкум акаи Сорбон, ман Азизбек, ман яка писарам, хизмат мебаранд ё ки не? Илтимос ҷавоб диҳед. бародарони азиз, дар тағйирот ва иловаҳое ки пас аз моҳи январ пешниҳод шуд барои хизмати ҳарбӣ, дар уҷа оиди якаписарҳо ҳичи гуфта шудагӣ нестай. Вале ҳичи гуфта шудагӣ ки набоша, аз инҷа бармеояд ки ба мисли пештара якаписарҳоро ба хизмати ҳарбӣ намебаранд, чунки дар ҳамин мавзӯъ ягон маълумот додагӣ нестанд. Мусиддин Шоҳ нависад: салом ака, ман мухлиси ашадии шумо. Меган нафақаҳои маъюборо зиёд кардан, ростай? Ай кадом моҳ зиёд мекунанд? Бале, бо қарори раиси ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар як ҷаласаи худаш қайд кард ки маъюбора мақсад ана ҳамон пенсияшон бигем, агар нафақашон зиёд карда шавад. Ва дар инҷа гуфтагӣ ҳастанд ки аз моҳи сентябри ана ҳамин соли 2021 нафақаи маъюбон зиёд карда мешавад. Як каси дигар боз нависад: акаи Сорбон салом, ба саволи ман ҷавоб надодену, хай ба ҳар ҳол навистам. Яка писарро мебаранд хизмат ё ин ки не? Додар ё ки ака ҳастен? Ба ин савол ман агар хато накунам мумкин аст 100 бор ҷавоб додагӣ бошам. Аз инҷа бармеояд ки шумо барномаҳоро то охирша тамошо намекунед. Ба ҳамин хотир ман хоҳиш мекунам доим ки то охир тамошо кунед ва ба саволи худтон ҷавоб бигиред. Мирзоев Бобоҷон нависад: ака 1545 бор навистам, ответ наметӣ нависондагиёи мадаҳанд. Бахшиш бародар, ё ки надидам, ё ки ответ додагӣ ҳастам. Ба монанди ҳамин дигар касо видеоро то охирша тамошо накардаю, ба саволи худа ҷавоб нагирифта. Оятулло навистай: аҳамият натеҳ, ҳар коре ки мекунӣ бародар барои муҳоҷирон мекунӣ. Илтимос асабӣ нашавем, мо бо туем. ҳазор раҳмат ака. ҳар касе ки хеле суханҳо менависа ва ҳар касе ки моро дастгирӣ мекунад, марам аз ҳамун шахсиятҳо миннат дорам ва ман баҳри ҳамун нафарҳо фақат кӯшишу заҳмат мекашам. Асталниш чизе меган намеган, мо ба ӯ аҳамият наметиҳем. Руслан Азизов нависад: салом акаи Сорбон, ака саволи мада ҷавоб медодем. тоҷикҳое ки через Беларусия Россия мераванд, штраф ё суд чон мекунанд, дар ҳоле ки ана ҳамун сарҳада убур мекунанд ба Федератсияи Россия дохил мешаванд, агар паспортчон печат надошта бошаву ғайриқонунӣ ворид шудагӣ бошанд, албатта ки метавонанд суд чон кунанд. Агар дар ҳоле ки печат дошта боша паспортчон, ягон монеа ба вуҷуд намеояд дар ин ҳолат. Раҳмонов нависад: 30 феврал рафтанд патента спориданд. бародар, ман нафаҳмидам ки февралам 30 доштай ё ки ямхе прикол када ё дар ҳақиқат хато када. Ғарибачаи Фархор нависад: акаи Сорбон, саволи мада ҷавоб надодӣ. дасти ма шикастагӣ, оператсия кардагиай. мара хизмат мебаранд ё ки не? дар ҳоле ки оператсия кардагиян шумора ва вастанавӣ чидагиай ҳамун органи шумо, дар ин ҳолат мебаранд. дар ҳоле ки агар вастанавӣ чидагӣ набоша ва корҳои вазнин мумкин набоша, бо гуфтаҳои ҳамун духтури шумо дар ин ҳолат намебаранд. Муҳиддин Юлдошев нависад: ассалому алайкум бародар, барои видео карданат раҳмат. Як савол аст, бошид, менависам, ҷавобаш нест. Бо РВП Тоҷикистон рафта бо омада мешавад, дар ҳолате ки РВП назакс боша метонем. Оятулло нависад: бо акаи Сорбон, ман аз шаҳри Казан, номам Оятулло бародар, ман фақат видеоҳои шуморо мебинам. моҳи июл рафта мешавад ватан, билет ин қадар қимат аст. албатта дар ҳоле ки тантон солим боша, аввалан аз Россия шумо бе ягон монеагӣ Тоҷикистон омада метонед. Бобоев нависад: салом, қисми дуюми кино кай мебирояд? худованд розӣ боша, ҳамин ҳафта то охироша мумкин бояд ки бубирояд. кӯшиш мекунем ки бубирорем. Вахш 2020 нависад: дигар кору бор надорӣ бародар, ин гапҳоро ҳар як соат дар YouTube мебинем. Не бародар, мо мехоҳем ки ана ҳамин гапҳоро боз ба шахсиятҳое ки танҳо ахборотҳои моро интизоранд ба ҳамво бирасонем. каседа ки махбул нестае канали ма подписаться кунед. Им як крутой нависад: чӣ бата фақат афсона нақл мекунед? афсона ба хотире нақл мекунам ки тара хушу хов бара бародар.
бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Агар ягон саволи дигар дошта бошед, дар комментария ёки дар инстаграм саволҳои худтонро ба ма равон кунед. дар паноҳи худо бошед. Намак Асад, то барномаҳои нав.